ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. имрӯза влогро оғоз кардем. Саҳарӣ буд. Аввал стирка кардам дӯстон. Либосҳои сафедам бисёр буд, барои ҳамин гуфтам якум сафедиҳо шӯям, баъд оҳиста оҳиста дигароша баъди стирка авқот бигузоштам. Имрӯз супчик кардем, просто шӯрбо кардем. Хостам ки самбуса кунам, лекин бо як-ду дигар планом биромад. Насиб бошад влоги оянда мемонам самбуса карда. Ҳама чизама почти тайёр кардагӣ будаму бо кором биромад дӯстон. Хай кӯдаки майдакати медонед, баъзан вақт успед карда мешавад, баъзан вақт успед карда намешавад. Ами модари ман фақат мегӯянд ки якум кори ту кӯдакат аст. Аввал кӯдакро нигоҳ кун ва баъд дигар корҳои хоната кун. Ана мехе дӯстон. Дӯстони азиз, короче аз мани сметанаи молочная радость гирифтем. Беҳад маззааш ба мазза будааст. Баъд аз молочная радость сметана буду, а инаш файзи расул чакка манахалин упаковкаш беҳад ба мазза будааст дӯстони азиз. Мо мақбул шуд. Ман вай карданиям самбуса карданиям аз ҳамин молочная радость сметана истифода мебарам, ба шумо мегӯм ҷавобаша. Баъд дӯстони азиз, ман гӯштҳои ҳамаша харид карда будем. Манам хел упаковка ба мондаам дӯстон. Агарам хемонам нағзда кайки хоҳам мегирам, хел безеб намешавад пишевая плёнка ба. Имрӯз ҳавоям нағз буд. Насиб акнун Зинураҷона берун мебурем. Wildberries заказ кардагӣ будам, гуфтам ку пешанги ошин. Заказои пешанги ман амино овардан. Ҳол накардам. Хай карда бинам, баъд мегӯм шумо бакани ҷавобаш чӣ харин. Ба ман ҳамин маъқул шуд. отзивои нағз буд. Дӯстони азиз, имрӯз мехоҳам шуморо бо Апай Ситора шинос кунам, ки дар ширкати Атоми кор ва фаъолият мекунанд. Вай кас дар таги дасти худашон шогирдони зиёд доранд ва касони заноне ки бекор дар хона нишастаанд метавонанд ба Апай Ситора муроҷиат кунанд, кор ва фаъолият кунанд. Инчунин аз продуксияҳои ширкати Атоми метавонед харидорӣ кунед дӯстон. Бисёр продуксияҳои хуб дорад, кремҳо, инчунин витаминҳо дӯстони азиз, бисёр дорувориҳо барои муолиҷаи бемориҳои занона, мардона. Марҳамат дароед ба ин кас нависед. Ман бояд анамин полкае ки парфюмом ҳаст бояд вай кунам, ҷобаҷо кунам дӯстони азиз. Аз ҷобаҷо кардагӣ нестам, хаям хел нишон метиҳам. Ҳамин духи ман заказ кардам. Ба фикрам нархаш 400 сомон буд. Буяш беҳад нағз дӯстони азиз. Стойки буяш а як рӯз бисёр местад. Короче буяш нағз. Мана инҷаш вай мекунад. Ман вая маъқул шуд. Хай баъд ин ваёма як рӯз ҳамаша бо нишон метиҳам шуба дӯстон. Кремому чи истифода мебарам. Ана инҷоша хай уже ҷобаҷо кардем чизои Зинураҷон. Ино ҳамаш чизои Зинураҷон. Ина ман ҷобаҷо мекунам, бо шумо ба нишон метиҳам дӯстони азиз. Ана ин духи аз вай Today Tomorrow ин ба фикрам Avon хато накунам. Ин аз Европа заказ кардагӣ оригиналаш дӯстон. Беҳад нағз. Баъд аму сандуқчае ки чизома мемондам, украшениямо мемондам, озир нишон метиҳам дӯстон. Қулф шуда мондааст аз як дақиқа. Мана ин дӯстони азиз, қулф шуда мондааст. Калиташ короче гум кардам нест калиташ. Бояд кушом. Инҷа як бисёр чизом ҳаст. Украшенияҳои тиллонаю, як бижутерияю, ҳамаш лекин хушрӯ чизом ҳаст аминҷа ба. Ман ҳамин чалаи дӯстони азиз, шавҳарам 10 сол пеш вақте ки шинос будем, падарпадр дидан ҳолиам истудааст. Дӯстони азиз, ман ҳамин платияи навам беҳад хушрӯ ба маъқул шуд. Акнун ина осенний қати костюм шуд, беҳад хушрӯ местад. ҳозир кати Зинураҷон шиштем. Аминҷа бояд рафта ваннаҳома тоза кунам. Инҷа Зинураҷони ман намемонад ки маram тоза кунам. Шиштам озир катиш бозӣ кардам.
песни трактор тамошо мекунад. Духтарчаи ман. дӯстони азиз, инчунин мехоҳам шуморо боз бо канали мошиншинос намоям, ки дар шаҳри Москва зиндагӣ мекунад. Дар омада подписатсия кунед, то бинед ки влогҳои беҳтарини пухтупазҳои бо дараҷаи олӣ дорад. Барои занҳо, духтарҳо як мотиватсия мешавад. Влогҳояш сифаташ беҳтарин аст. Дӯстон худаш омода мекунад ва инчунин соҳиби як фарзанд аст. Нушин марҳамат дар омада занҳо дастгирӣ намоедон, влогҳояшро тамошо карда барои худ ягон чиз омӯзед. Дӯстони азиз, бояд ваннама тоза кунам. Ба фикрам ман шумо ба приборҳои ванна будагӣ ман нишон додагӣ будам пеш. Нишон дода намешинам. Бояд тоза кунам, чӣ ки ин шудааст. Да. Як нафар подписчик навистен ки вай нағз средствои нағз гуфтагӣ будед, маъқул шуд гуфтед, наму комфорта гуфтагӣ будам духтарако. Инам комфорт, комфорт бисёр нағз, инаш детский, барои Зинураҷон кряк-кра истифода мебарам. Ин вай шакакам як касам хе гуфтааст ки беҳад нағз буд. Баъд стирка мекунам. Дӯстони азиз, озир ҳаво хунуку барои либос кашол кардан абдишна ман берун ба вапиша кашол намекунам. Инҷа ба ҳозир монсодам ҳама ваёмам стиркаҳома ҳозираш ба ҳар рӯз почти уже либос мешум барои ин ки кӯдаки майда дорам. Баъд дӯстони азиз, гуфтагӣ будам ку якта хушбӯй кунандаи хона вай влоги пешинам ба гуфтагӣ будам нишон додам. Мана инаш ароматизатор гирифтагӣ будам. Беҳад бӯи ҳамин нағз. Касе ки мехоҳад ки хонаш бӯи нағз кунад, марҳамат, ай ҳам хеле харидорӣ кунедон духтаро. Бӯяш беҳад нағз, ман баям маъқул шуд. Чанд қа меистад, дами камтара кушода мемонед, як ним соатам кушода монед, бӯяш мебурод. Баъдан вақте ки на ман маҳкам карда мемонам, бӯи хона чанд қа меистад. Вай ба бӯи нағз кардан. И вай мехоҳам фруктовый чай кунам духтаро. Якта апельсинам мондагӣ буд, грейпфрут дар холодильник нахӯрдагӣ будем, бироварда мондам. Ҳозир аз ин чаям мехӯбонам кӯдакума. Баъд ин чойникчамба якта фруктовый чай мекунам. Ман ҳамин ҳайрон ҳамин чойникҳои агар ҷӯшонӣ кати ҳамин ваяш чойникаш ин мешикаста бошанд, ман чандта видео дидам, фруктовый чай мекунанд, медӯшонанд ҳамин чойник бада чоя. хел карда бинам чӣ наҷӯшондам, хел ба мегум ҷавобашаш бадам. Баъд духтаро вақте ки либосома мешӯм, ман баъди шуштан фақат атшинга мекунам. Либосома нағз қоқ карда обаша сахт ҷафида метиҳад. ҳозир ҳаво хунуку, барои ҳамин дер қоқ мешавад либосом. дар охир бошад дӯстони азиз, барои худам як чай пития кардаму истироҳати хуб доштам. То влогҳои дигар хуб бимонед.